ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Саудо ТВ. Дӯстони азиз, боз дар ҳамин аввор имрӯза мо фақат мошинҳои қабул кардем, ки аз рӯи дархостҳои шумо 17-18 мошини арзон ба хотири шумо навор кардем. тамошошро кунед. агар дар шумо заминҳо, хонаҳо, мошинҳо, квартираҳо боша, агар ягон техникаву аппаратҳо боша, агар имо WhatsApp дар рӯи экрани шумо сурат ё видеоша ҳамроҳи маълумотош бода роиш кунем, мо рекламаи фасонаш мекунем, фурӯшта мегузорем. имрӯза навор дорем. Зефироҳо ҳастанд, Opel Astra F ҳастай, Hatchbackҳо, Sedanош ҳастай, Caravanoш ҳастай, Astradjo ҳастай, Opel Ashka ҳастай, Nissan Fielder ҳастай, Toyota якчанд маркаш ҳастай, Nexio ҳастанд ва Astradjo, хулас Toyota 2112 ҳастай, Opel Dutio ҳастай якчанд маркаш ва баъдан 2106 ҳастай. хулас мошиное ки шумо хостем, мо наворш кардем. аз рӯи комментария шумо якчанд маркаи Мерседесорам навор кардем. дар ҳамин видеонавор тамошо кунед. пабратки фақат бачако лайкҳои бепала ба хотири меҳнатҳо бизанен, дар канали ма подписатсия кунед. бовар дорам ягон хона мошини арзон меёбем. навора бо диққат тамошо кунед. аз 9000 сум мошино сар меша, ёнам сар мекунем. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастай ки солаш 1997 дар ноҳияи Ҷалолиддини Румӣ қарор дорад. дӯстон, мега нархша 28000 сум мега, бо савдо ҳам мекунем. газ, бензин, мотор 1.6 механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор коробка 100%, ходовои 90%, 4 баллони 90%, аккумулятори нав, як ҳафта шид мега хариданма. хулас нав пачка, документош то моҳи сентябр ҳамин мошин ҳастай. касе мехара, рақамҳои телефон 933 занг зада маслиҳат кунед, ҳамин мошина дӯстон бигирен. мегзарем ба дуюм станоки фурӯшӣ. станоки фурӯшӣ ҳастай ки дар город Новосибирский 45000 рубл. станок барои калидсозӣ, аппарат барои домофон плюс 350 калид дига, яъне запасной падарка. касе мехара, рақамҳои дастӣ WhatsApp ҳардаш кор мекунад. занг занен, срочно фурӯшай. ин нарх беҳад арзоне бачаҳо. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. боз як дона Opel Astra F қабул кардем ки солаш 1995 солай, дар кузови Hatchback. бачако бо диққат тамошо кунед. дар шаҳри Душанбе 35000 сомонӣ, краска тоза савдо мешавад. газ плюс бензин, состояние чётка, мотор 1.6 коробкаш механика, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. на хадду хулас. масъалаи утилизатсия ҳастай. ҳуҷҷатош без камбуд ҳамаш ҳастай. дар ҳолати хело дараҷаи олӣ қарор дорад. ҳузираш ба нархша мега 35 та мегем, бо савдо ҳам мекунем. 95 солай, краска тоза, дар шаҳри Душанбе қарор дорад. мега мефурӯшем. алиши вариантора нагуфтан худотон як ҳамин рақамҳои 934 занг мезанен я маслиҳат мекунен. маъқул боша мошина мерен мегирен. шербачаҳо, мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Opel Zafira ҳастай ки солаш 2000 сол дар шаҳри Хоҷанд қарор дорад. манак тамошо кунед. 45500 сомон нарх, бензин, газ, мотор 1.6 механика. харидори аниқ бошӣ, занг биза, маслиҳат мекунем. меган масъалаи корубори малярни камтар дорад. пеша бинем бачаҳо. ҳам булои капот камтар, мақсад дар авто сохтагӣ краскаш. хулас ки ҳамин Zafira краска талабай. касе мегира 45500 ба нарх ҳамин хел. ака нагуфтан ки ягон сум минус мекунан намекунан барои ҳамо ҷои сӯхтагиш. мотор 1.6 механика, газ плюс бензин, 2000 сол, Zafira марамат. касе мехара, занг бизанада ҳамин рақамҳои 927 маслиҳат карда мошина бигира.
мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Opel Ashka ҳастае ки краскаи сафедаш дӯстон 2005 сол. Дӯстӣ ҳамирӯза навори бениҳоят навори удор неғалтид. ҳар як мошинаи қабул кардем ки 18-тае 19-тае мошинаи рости худам ҳисобашда нарафтам да. Бениҳоят арзонам буд. Бо диққат тамошо кунед, аз 9000 сар мешавад. Нашоти Ашка 2005 дар шаҳри Хуҷанд 48000 дизелай мотори 1 гафти механика. Мошин нағз кам малярни корш ҳастад дӯстон. хай балоно 70%, аккумулятор нав, ходовои кардагӣ нав. харидори аниқ бошӣ бо гап мезанем. ҳозираш ба 48000 гуфтастем. бо савдо ҳам мекунад. кору бори малярни дӯстон. ҳами астраашам чӣ дорад. худотон боз зангават карда рақамҳои 3-5 маслиҳат кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Opel Astra G ҳастае ки солаш 1998 сол. дар шаҳри Ҳисор 44000 сомонӣ бо савдо ҳам мекунад. бензин холӣ, мотори 1.6 механика. Astra G 98 сол 44000 дӯстон. тамошо кунед. бензин холӣ, мотори 1.6 механика. мошин мега нағзай, кондитсионер дора, алиша мешава. мошини қимматтар қати алиш мекунам мега болош сум метам. ин вариантам нигоҳ кунем бачако. номеро транзит, краска тоза, дискои фасон, балонои зур, хулас кузов универсал, Astra G Caravan. марама худотон бо рақамҳои 883 да занг бизанен. маслиҳат кунед мошин маъқул боша бигирен. ана дар комментария ҳозир бинависен ки лайки чандума задин ва дар канали мо подписация карден ё накарден. ҳамеша мехоҳам бифаҳмам бачаҳои азиз. хоҳишаи ҳаматон и бениҳоят мада важняй. я ҳаракат кунем ки чӣ мешава иншоаллоҳ. ана ака мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra B дутихоро ҳамиҷаин дастора буловардорен. солаш 97 дар шаҳри Хуҷанд. рӯстӣ аз Хуҷанд ҳамирӯз бениҳоят мошинаи бисёр қабул кардем да. 33000 сум дути фурӯшӣ, гази бензин, мотори 1.6 механика. номеро транзит, балони запасной дорад, газ дар қафош, аккумулятор нав, мотори 1.6 гази бензин, коробкаш механика. салон лата дидестем бача. мошинча зур, тапа тайёр, техосмотр, утилизатсия ҳамаш ҳастай. 1 сола ҳуҷҷат, ходовои мотор, коробка 100%, 2 та пеш электропакет, биё ҳай комбин. мақсад моторш простой 1.6. маълумотро бачако хондем. худотон бо дарои экран дидастен. майда карда мондагием. ҳай гу худотон бихонед нигоҳ кунед. 97-таи 33000 мега бо савдо дорад. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2106 ҳастае ки солаш 1994 сол. ин мошина аку камбеш инсонои калонтарда метавонед роӣ кунед. ҳамон мумкин бихарад. дар ҳамон территория Ҷабор Расулов қарор дорад. 94 солаш. краскаша бинед, дам бигирен шербачаҳо. дискачаҳоша бинед бо зурибат. Лада ВАЗ 2106 15000 сум бо савдо дорад. газ плюс бензин, мотори 1.6 механика. мошин ҳама ҷош мега нағз. харошидагӣ, пусидагӣ, задагӣ ҷош нестай. моторш инжектор дуд намекунад. савдо бо ҳами назди ҳами мошин ба мега ҳамо территория Ҷабор Расулов. худотон боз зангават карда маслиҳат кунем бигирен. дӯстон навори баъди намо худо хоҳад хонаҳо мешавад. тамошо кунем. касоне ки хонахар ҳастанд оно метавонанд навора тамошо кунанд. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Mercedes Benz кузов 124 ҳастае ки солаш 1995 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 50000 сомонӣ бо савдо мекунад дӯстон. газ плюс бензин, мотор 1.6 мотор D механика, газ бензин, салон кожа.
дар ҳолати хуби техникӣ аккумулятораша гирифтаган хайбу мумкин бумонаша бачако. Мерседеси кузови 124 мотор объёмни сечка коробка объём мега сечка дар ҳолати хуб қарор дорад. масъалаи вариантора алишира мебинем. ҳай ози нагуфтиян кадом мошино қатъи хел алиш мешава. худотон бо як ҳами рақамҳои 939 дар занг бизанед масъя кунед. камтар масъалаи телефон бачаку вазъияти безебай ба ҳам хотир овозумон камтар пастаракай узраи ҳамаи шумо да як ҷои ба ҳазур нишнен тинҷтар овоз паст фамоша гӯш кунед дӯстон. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi ҳастае ки ҳамин краскаи сафеда бачаҳо беҳад бисёр хоҳиш мекунанда. ки намедонӣ краскаи сафед чӣ хосият дора. даже занг мезананд ки Nexi сафед Nexi сафед. солиш 96 тамошо кунед. зури бад дар шаҳри Душанбе 12500 бо муомила дорад дӯстон. бензин газ мотор 1.6 механика ҳолати нахаду мошинча дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. мотор i0 кадем хоб головка астраҷӣ 4 балон нав ходовой нав чашка лапка варид надорад 4 моҳа ҳуҷҷат биши фақат газа биҷиқ мега срочно савдо мешава. 12500 савдо дар назди Nexi бошад дар шаҳри Душанбе дӯстон. худотон боз зангават карда маслиҳат карда бигирен ҳам мошинчара 12500 мега. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Nissan Maxima ҳастае ки солиш 99 сола дӯстон азиз. дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. Maxima харо анҷо бошин агар тамошо кунед. бензин газ мотор D коробкаш механика 4 электропакет сидени лифт обогрев сидени кожаный салон газ евро 4 кондитсионер кор мекунад климат контрол 4 балон нав задагӣ не айбш надора малярни корш камтар ҳастай. ҳай бо худотон дар рӯи экранатон бачаҳо дидестен кадом ҳолат дай мошинча ҳолат камбеш корбори малярни мега дорад. савдо дар назди мошин бошад дар шаҳри Хуҷанд солиш 1999 сол 38000 сомонӣ бо муомила ҳам мешавад. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Toyota Carina ҳастае ки Toyota Carina солиш 96 бачак азиз дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 13500 сомонӣ газ плюс бензин моториш 1.8 автоматае 13500 бача Toyota тамошо ко. то моҳи январа ҳуҷҷат дора. салон тоза пусидагӣ задагӣ надора. дарои электропакет савдои мардакиш мешава. адрес шаҳр Душанбе Гипрозем маҳаллаи пахтакор ана ҳамо территория дӯстон азиз. худотон бо рақамоша мондем 887 занг мезанен маслиҳат мекунен махбуб боша мегирен. ин мошин срочно 13500 бо муомила дошта бачак азиз. хотиррасон мекунам бачаҳо номерои ма барои реклама кардан. агар шумо дорои замино мошино хонаҳо квартираҳо сексиёҳо технико аппаратҳо бошин агар марамат ватсапи мо дар экрани шумо роишон кунен. суратоша видеоша маълумотоша пурраша мо дар навори баъдна рекламаи гаринӣ мекунем фурӯшта мегзорем ва я лайки бепула бизанен барои пешрафти канали мо ва савдо шудании мошин иншоалло. ана мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. Vectra C алишам мешава 2002 сол салон кожа шаҳри Хуҷанд. ай Хуҷанд гарин бисёр алдид бачаҳои Хуҷанд амҷен лайкора занед макоҷуно 44300 сомонӣ дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. газ плюс бензин мотор DVD механика ай учёт ният кардагӣ
транзит номерош алиш мешава, газ евро 4, хулас бо 4 электропакет, краска тоза, дискои фасон, салон кожа, дарои мошин тоза хушрак, 44300 боз муомила дора. алиш вариантиошан нагуфтиян худотон пешниҳод кунен. балониш боз запаска дақифот доштааст. хулас муомила дора ҳозираш ва 44300 бо савдо мешава. беҳуда зангда нороҳат накунен. номерош транзит бачако, худотон бо маслиҳат кунен бигирен мошина. ана мегзарем ба 14 мошини фурӯши музамон. хундаи соларис ҳастае ки солаш 2019 сол. бисёр бача мега ки фақат мошинаи арзон набор мекунӣ. бача биги ягон гизалаша монохе. ана миша ёфтем 99800 сомонӣ, 200 шамара мети 100 000 мешава иншоалло. дар шаҳри душанбе газ плюс бензин мотори 1.6 автоматай савдо мешавад. барои такси беҳад удобни. салариза худаш автоматӣ барои такси истеҳсол шудагаан сон азиз. 11000 рақамош ҳамин рақамда кор мекунад. хулас такси гаштагай ака пробегша нагуфтам мумкин изо кашта башад азиз. бензин газ мотори 1.6 автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ягон кор надорад дӯстон. документ утилизатсия нав кардагӣ. ягон расход надорад мега. литсензия то 2026 сола литсензияи таксира дорад дӯстон. худотон бо зангават карда чахчах кунен. ана мегзарем ба 15 мошини фурӯшӣ. Toyota Fielder ҳастае ки солаш 2007 шалпар шида. медоне бача лайка бизавохе. то лайка назане гав намезанам. меслам хел. заде бачаҳо тамошо кунед акам. 82000 сомонӣ дар шаҳри душанбе. бензин холӣ мотори 1.5 автоматай. мотори 1.5 бача автоматика. мошин мега дар ҳолати хуб. старт стоп, без ключевой доступ, балоно 100%, мотор коробка 100%. любой устоқати биё мега проверка ки мақсад ки мошинда гарантия додесан дӯстон. 82000 сомонӣ бо иншоалло муомила дора. рақамош 7171. ака нагуфтам падарка ё не. ҳамеша нафаҳмидем да. мегзарем ба 16 мошини фурӯшӣ. Mercedes Benz C-Class ҳастае ки солаш 2002 сол дӯстон. 72000 сомонияи бача. дар шаҳри душанбе. бензин газ мотор CVT автоматай. маълумотро тамошо кунем, гӯш кунем. кожни салон чиста. техосмотр тонировка то октябра. бисёр мақсад алиш арзон намешавад. дар назди ҳаме мошин савдо мешавад. задни камера дора. 72 сомонӣ бо савдо мекунаша. автоматай CVT моторош. Mercedes Benz C-Class. салон кожа. дидесен дар кадом ҳолат қарор дорад. хулас бо муомила ҳам доштааст бачаки азиз. краска бениҳоят тоза савдо мешава бо нархи 70000. тонировкачам кардагӣ. дискачаи фасонзагӣ. балонои зур. хулас ки касе мехара конкрет нафаро зангават кунад бо маслиҳати хуб мекунад. мегзарем ба 17 мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае ки солаш 1997 сол. дар кузуфи сидан. бачаҳои сидан хостен тамошо кунед. далши фақат Opel-ай. дар шаҳри душанбе 28500 номери транзит. краскаш фасон. дидестем кам бешака кам трешна дорад. бензин газ сидан харо ҳаминҷа бошед агар тамошош кунен. салонаш гарини маъқул шуда. мотор 1.6 механика. мотор коробка ходовой. мақсад мега зур. харидори аниқ. муомилаи хубам дорад. занг бизанен ҳамин рақамонда 900 маслиҳати хуб мекунем даган соҳиби ҳамин сидан дӯстон. худотон бо зангават кам маслиҳат кунем. я бор дига мегӯм бачаҳо ҳамин наворо маъқул боша агар дар комментария нависен ки ба пеш ва нависен аз кадом маркаи мошина зиёдтар навор кунем. мо баъри шумо аз рӯи комментарияи шумо
خدا خواهد نوارا پیشنهاد میکنیم. میگذاریم به 18 ماشین فروشی اوپل استریف هسته که بوز یک دونه ایگه که سالش 1996 در شهر دوشنبه 35,000 سوم بو معامله داره. بنزین خالی، موتور 1.6 مکانیکا در کوزیپی کاروان سزون کاروان اجسون. کسانی که کاروان خواستن روسی در کامنت نوشتن بچه ها که اکا یک نوار پونی کاروان بزا زوری باده اینه که اکا فقط یک آدم ما فکرش نمیگیریم ده. بسیار بچه ها خوش میگم ما هم خودشو میکنیم و فکری اونا هم انشاءالله میکنیم. موتور 1.6 مکانیکا، پوسیدگی زدگی نداره. ماشین در حالت خوبه خلاص. سودا میشه با نرخ 35,000. سودا در نزد ماشین در شهر دوشنبه همه کاروان مقصد فوراً فروخته میشه با نرخ 35,000 سومانی. بیهوده ناراحت نکنید. میگذاریم به 19 ماشین فروشی اوپل استریف هسته باز یک دونه که در کوزیپی سیدان سالش 96 در شهر حصاری بوستانی قرار دارد. ایشا میگن 35,000 باز سودا میکنن شه. بنزین گاز موتور 1.6 مکانیکا در جمعی کلینکوی کمو سالونش هم کندگی نیست. به حد میگه ماشینچه توزه خلاص که نوایده که سالش 96 هم بازن نکی سستانی چوتکا قانون قویدش خطی نمیر ترانزیت 96 سال. ماشین جانان گاز و بنزین ساعت برین چشکه ها بیوارید. موتور کروک خدوی سوز سودا میشه با نرخ 35 تا. بو معامله هم میشه. بیهوده زنگ نزنین. سودا در نزد ماشین باشه در شهر حصاری بوستانی قرار دارد. دوستان میگذاریم با 20 ماشین فروشی وکترا بی هسته که دوتی بچه سالش 97 همغلی خدمانه در شهر دوشنبه 29,000 سومانی با سودا میکننشه. گاز پلیس بنزین موتور 1.6 مکانیکا کراسکا توزا نمیر زور. خب اوپلی فروشی مقصد دوتی موتور کروک خدوی سطحویزه балону тен ҷай ҳуҷҷатош 8 моҳа салон тоза кондитсионерам дорам мега малярни кор камбеш ҳастай. мақсад агар бикунӣ мекунӣ накуниш уқа видна нестай. ҳамин қадарча хулос ҳамин шербача худаш пешакӣ чи қайд кардиян краска сах каму беш кори малярни дорад. дӯстон худотон бо рақамоша мондем 880 8 زنگ میزنید مسئله میکنید میگیرید. علیشی برای اینطور نگفتن خودتون با یک پیشنهاد چون کنید ممکن که داشته باشه. وضع 2112 است که سالش 2003 سال در ناحیه خراسان 9000 سومانی بچه 9000 نگاه که چه خیلی چوتکای. بنزین خالی موتور 1.5 مکانیکا. همین نوارای ما را کی تا آخر تماشا کرد بچه ها خواهش همتون ای اول تا آخر کی نگذارند تماشا کنید در کامنتر نایسته که ما تماشا کردم یا که 5 پلوس را بزنم بفهمیم که هستم که نفرایی که ما را کانکریت تماشا میکنند تا آخر. سروشنا سستانی نغز موتور پرستوی داکومنت پوچیدگی معامله داره. خیلی بچه ها خطر کنین لایک را بزنین نوارا دانشی تماشا کنین ان شاء الله.